Алла бай, ҳамхизмат ҷон. Ала ако ҳами мешинум, ки фикр мекунум, ахирон ҳамун тӯи бачаи ҳамхизмат мон. Ҳама ҳамхизмате, ки давраи ҷанги фашистӣ дар як ҷой хизмат кард бима. Ҳай, тӯи бачаш чӣ қадр хушрӯ гузашт. Беҳад хушрӯ. Гӯшбирону нохоида қурт мекунӣ. Е, бовар кунӣ, е артиста чӣ хел хондан, е ашула хондан, е худмон е арғош рафтем куа дар ёди дастая. Бо кӣ тӯй мекарда бошӣ, ки файро кунумону барем? Охи, ина Мамазафарҷона тӯй кардан дар кор, охи. Вой, вой, хумон нумери безан дорем. Охи, е айнала ё қорон ки егра Мамазафарҷона е. Зафара зан метем, худмон гӯшбирону оши палав ташкил мекунем, худмона мехӯрем, ҷурҳомонам бихӯранд. Ҳа, халқу халаиқа ҳамара марака метем. Зуфарҷон! Файрак. Красавчик! Мамазафар, э Мамазафар, ями огорода кар кардизда кори худо ина ина ма гуфтам. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, иҷи. Иҷа, иҷа, иҷа бия, Зафар, Зафарҷон, иҷа биё. Я айнала ё қуръон ки гир я бия. Бачи калон шида. Охи. Дасту панҷара би, мустаҳкам, гӯшоро би, буниро би. Е, бо қада намеги, ахи меканҷа, қада, қада, е қада дурозиша би. Анаку ба и қаду қомат, ба и хушрӯгӣ, ба и красавчики бояд ки зан дошта бошад. Охи, я бала када мо ира зан дадан. Кира ира? Е, худ тараф мегӯм, е айнала ё қуръон ки гир. Аку моду гӯшбирон дар кораи оши палав рафиқҳомон бихӯрем. Мегем, бیا туро тӯй мекунем, зан метем, мо ош мехӯрем. Хеле духтари хеле чӣ бошад? Гӯш кун, и хел не, худат бачаки калонӣ, ягон духтарака хуш кардагӣ ҳасте, ки хостгорӣ бирем? Не. Чуа? Охи, ягонта ба таби дил намеём. Айнала. Худо. Хай, ягон духтари хел пулдор, молдор бигирем, битем, та намешавад? Мега ба таби дил ниёфт. Таби дил мега, я. Аку худат чанд қу ба таби ки бо ба таби дил мекобӣ? Не, хуш меғафи, дар гап неки, охи, чуа ку ба таби дил чӣ хели духтара ина? Духтари пулдор, молдор бутем, та намешавад? Намешавад. Е, намешавад, бига. А, фаҳмидум, ин ҷавонои ҳозира мехоҳанд, ки ягон духтаре, ки хушрӯи хушрӯро ба занӣ бигиранд. Ҳам хеле духтарро хостгорӣ бирем. Не. Не? Не, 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 не. И значит, дили и красавчик духтари хеле хондагӣ, басовод мехоҳад. Мешавам хеле духтар? Не. Е, е, Мирганҷон, и агар ягон духтаре, ки ин тикток да, тикток, ана охи духтар битёме. Духтаракҳои тикток? Тиктока мега, е, духтар. Не, боби. Е. А чӣ хеле зан мехоҳӣ ту? Ман як зане мехоҳам, ки ало бугум, алода бидроя. Тавба. Об бугум, овда бидроя. Я тавба, айнала қуръон ки. Хона гуфтум, хонада бидроя. Во! Е. Красавчик, ба ин зана, ки дар алов сӯхтагӣ, дар ов тар шидагӣ, дар хона чӣ дар курайта? Е, айнала қуръон ки. Мурхе.